بعد درباره یک چیز دیگه خواستم گپ زنم کاک راست аэропортем و با یا برادر دیگه با ناوا کاک همین چیزا مراجعت کرد برای چیپ‌های فارشیوی مقدار زیادی از برادرای ما از داخل گروه‌های تلگرام یا گروه‌های واتساپ خریداری میکنن چیپ‌های هواپیما را که давҷа машиники беҳад зиёд аст. Бо нагӯянд ки Исмоил барои авиакассаи худат гуфтаси. Гӯш кинем бародаро. Хубтару беҳтараш одамоеро ки медонен, мешиносен, мисол чеҳраҳои шинохтан, ҳамон инсонҳо чиптаҳои ҳавопаймо харидорӣ кинед, хуб мешавад. Ё ин ки ҳастанд махсус точкаҳои авиакассаи официални, мисол чиптаи ҳавопаймо мефурӯшанд, метавонен равен ҳамон ҷои ҳавоиро харен. Нагуфта намонам ки моро авиакассаи нуқтаи авиакассаи худмонро дорем дар метро Приморский, шаҳри Санкт-Петербурга, метро Приморский, железноводский 68 ҳамон кафеи Исмоилда дар дарунаш авиакасса рамаста метавонем биёем мардуми питера ҳамонҷо чиптаи ҳавопаймо харен. Ё ин ки аз дигар нуқтаҳо вале хоҳиш илтимос айдирни группҳои телеграм, группҳои ватсап нахарен.